Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро, ман Абдуғаффор Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Вақтои охир шумораи шикоятҳо хеле зиёд. Бародаро, додаро, хоҳаро, падару модаро патентошон аннулиру шидаста. Мумкин ки ягон нафари шумо ё ки ёру рафиқи шуморо патентошон аннулиру шида боша. Ман ҳозир ҳаракат мекунем якчанд момента шумода мерасонам ки фоидаи калон меёрад ки дар оянда патенти шумо аннулиру нашавад. Нагзаронда тамошо кунед, чунки то, што шумо да интересе, мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёя, основное чиз аз даст натени ганда важне. Чхеле ки бисёриҳои мо медонем бародаро, ҳозир на данный момент тибқи қонуни Российской Федерации именно иммиграционӣ вақте ки иностранный гражданин, яъне мисол шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ё шаҳрванди Узбекистон вақте ки патента получат мекунад, муддати 2 моҳда бояд трудовой договор кунад, яъне официально трудоустройство кунад, мисол дар магазине, дар ресторане, мисол склада ё ки курьерие, кадом направление ки набоша бояд официально шава. Баъд трудовой договор получат кардан тибқи қонун бояд уведомление кунад. Мисол меорем, вақте ки шумо патента получат мекунем бародаро, муддати 2 моҳда трудовой договор намекунем, патенти шумо аннулировать мешава. Бале шумо метавонед ежемесячно, яъне ҳар моҳа патента оплачивать кардан бигирем. Шумо да сообщение намеоя. И редкий случай аста, ягон вақт агар госуслуги да биёя, мумкин биёя, а так намеоя. Чунки ман рӯи таҷриба мегум, шумораи ҳами хел модаро бародаро хеле зиёдан ки солош кати, мисол моҳош кати, яъне муддати сол да патента оплачивать кардагиян, лекин патентшон сухтагие бародаро. И ганда важне. Вақте шумо трудовой договор мекунен, бояд шумо уведомление кунен. Агар уведомление ам накунем, патенти шумо аннулировать мешавад. Дига чира ма ба қайд мегирам, и ганда важне. ҳозир мутаассифона шумораи ҳами хел бародарое ки ва ёрам бародарам гуфтан дар кор неста, мисол ба ном тоҷик шахсиятое ки дар шабакаҳои интернетии Telegram, Instagram, WhatsApp, другвакруг ё ки ягон дигар площадкаҳода мешинану ба шумо пешниҳод мекунанд трудовой договори қалбакира. Ваъда метиҳанд, гарантия метиҳанд, меган қасам мехӯранд ки оригиналай ҳама 100%, лекин ҳамаш фиребай. Чхеле ки дар рӯи видео шумо дидесен, як қисми навори ки мо пештара ба навор гирифта будем, бачаи мардак ай Telegram тоҷикоро мебинад, як хел тоҷик гапзадагӣ шахсиятҳоро мебинад, бовар мекунад, трудовой договор мехара, но вай қалбакия уведомление кардан намешавад. Баъд як вақти муайян бачаи мардак реестрда меғалта, патент аннулировать мешавад, аминаш маҳкам мешавад. Тамом. А тибқи қонуни Российской Федерации именно система иммиграционӣ кати бародаро, статьяи 13.3 ва 115 федеральный закон кати. Вақте ки патенти шумо аннулировать меша, аз рӯзи аннулировать шудан ровно бояд 1 сол гузарад, баъд шумо метавонед повторно патент кунед. Шумо агар 10 бор граница равен биёен, ягон чи изменение намеша, и кора ма шумо да вообще тавсия наметем бародаро накунем. Боз як бор дигар такрор мекунам. Дар масъалаи трудовой договор, дар масъалаи уведомления. Вовремя трудовой договор кунем бародаро, вовремя уведомление кунем, чтобы патентотон аннулировать нашава. Ва дигар масъала. И аз сабаби беаҳамиятӣ, яъне чӣ хел бародаро? Нигоҳ кунед, ин момент ганда важне. Ҳар яки мо як вақти муайян, да вақте ки мо ният мекунем ки мисол парвоз кунем ба ғарибӣ, мисол Россия, Москва, мисол дигар шаҳрош фарқияти надорад. Мо чӣ қадар азоб мекашем. Меша ҳолатое ки телефонмона мефурӯшем, меша ҳолатое ки ай банк қарз мегирем, меша ҳолатое ки ай ёру рафиқу хешу табору як кас қарз мегирем, билет мехарем бо нияте ки биёем як пул кор кунем, занг гирем, мисол хона созем, кредитора маҳкам кунем, як мушкили зиндагимона бинем. Ҳар нафар ситуатсияи зиндагиш ҳар хелай. мо азоб мекашем. Бо ҳамин азоб мо мехезем миёем бародаро. 6 соат, 10 соат, иногда больше, иногда меньше, яъне каму зиёд мо дар аэропорт мисол очереда местем, таможни, проверкаву тафтишоту, як асабо хароб меша, мо мегузарем. Вақте ки гузаштем, мо зиндагӣ мекунем, мисол квартира дорем, койка дорем, мисоли гап расход дорем, патенту, получению, очереду, сахрову дигару дигар. Дуруст? Дуруст. Бо ин қадар вақте ки мо сарф мекунем, чӣ қадар асабои мо хароб мешава. Но баъда як вақти муайян ки ҳамаи ҳамин чиза мо гирифтем, мутаассифона пайдо мешаванд як хел додаро бародарое ки беаҳамиятӣ мекунанд, трудовой договора намекунанд, беаҳамиятӣ мекунанд, уведомлениера намекунанд, беаҳамиятӣ мекунанд, 2 рӯз 3 рӯз просрочит мекунанд патентшона. Ман пул надоштам, ман аёдам биромад. Ози агар ки ман мисол меорам, камтар кӯчагӣ гап мезанам, шумо мана дуруст фаҳмед. Ози агар ки мисол ҳамун бачаҳое ки мисол патентошон як хелшон аннулировать мешавад, сабаби ки аёдшон биромадай, мега аёдам биромад. Агар ягон духтара кати шинос шаванд, саҳар аёдаш намебирора привет навистанда ё ки салому алейкум, субҳ бахайр, асал гуфтанда, аёдшон намебироянд, но патентшон аёдшон мебироянд. Барои чӣ бояд кард? Дар ҳар як шахсият мисол телефон дорад, бисёр ҳолада iPhone ё ки мисол Android не имеет значения. ҳамун телефонода хеле хотирнома як чиз аст, ба забони тоҷикӣ чӣ хел меша, як ба забони русӣ напоминание гуфтани, мисли будильник, як намуд вай аст ки шумо вайро метавонед настроит кунед. даже агар ки вайра сарфаҳмш нарем, бародаро шахсиятое ки оила дорен, шумо метавонед занотона гӯед, шахсиятое ки надорен оила, шумо метавонед мисол даже хонагиётона гап занед, додартона, акатона, дар кор шова падару модаратона гап занед. Ягон ҷой вайш нест. Мисол биёрем, агар санаи
20 дада ина мисол 20 августа мо патент дорем, бояд патент оплачивать кунем, но шояд мешавад биён ин моментам шуданаш мумкин ая ина мисол яқиби зиндагии фикри падару модару зану фарзанд аётон мебирояд барои чӣ бояд кард агар мо 20 августа мо мисол патент доштагӣ бошем оплата биёен ҳамун напоминание ҳамун хотиррасонии приложения мисол барномада шумо санаи 18 монен шумо уже подсознаниятона 18 число кунен мисол хонагиёра падару модара гап занен ки падарҷон модарҷон ман санаи 18 число ҳар моҳ патент дорам 2 рӯз 3 рӯз пешаи платёжи ман шумо мара хотиррасон ки ман 2 рӯз пеш платит кардам ҳамин чиза ки патенти ман насӯза шумо тасаввур кунед чӣ хеле ки ман дар аввали видео ба қайд гирифтам тибқи қонуни ки нав баромадагӣ патент аннулируд мешавад 1 сол ай рӯзи аннулируд шудан шумо патент карда наметавонед так тасаввур кунед ки чӣ қадар азоб кати шумо ай ватан хестен омаден инҷа бо нияте ки мисол пул кор кунед падару модару зиндагиро пеш барен патентон месӯза вақте ки патент сӯхт ҳози чӣ гапай ҳози москваи аввала нест ҳози шумо спокойно гашта наметавонед пайдо мешавад дар видео мо дар комментария кард вой ман акинам ай қадар бедокументум ин редки случай бародаро ҳозир чӣ қадар рейда чӣ қадар тафтишотай дар берун мекапанд чӣ қадар азоба чӣ қадар мардума депорт кардесиян спецпериёмда маҳкам кардесиян ҳозир ӯ вақту соат нест ҳозир москва иваз шид ҳозир тафтишотҳо зиёда законову қонунҳо ҳама строго шидагие барои ҳамин беҳтарин мешавад бародарҷоно ба воситаи ватсап вайбер имо инстаграм одноклассник чӣ хеле ки метавонед максимально ҳамин навора распространят кунед равон кунед шиносотонда пускай в курсе бошанд хонагиёда падару модарошонда даже равон кунед шахсиятое ки фарзандошон дар россия чунки ма чӣ хеле ки ба қайд гирифтам ҳамин сабаби беаҳамиятӣ ки шумо чӣ қадар сумои калон кате қарз мекунед квартиратонда питаниятонда патентонда то бо нияте ки 2 сум пул кор кунед патентотон месӯза бародарҷоно модарҷоно хоҳарҷоно падарҷоно патентотон месӯза вақте ки патент сӯхт бам агарам обратно билет гирен равен бо билета қарз мекунену ба ватан бармегарден хай алло баракат я бо ватан да як кор меоен зиндагитона пеш мебарен но ба ҳар ҳол ҳамин азоба кашидан чӣ дар корай вақте ки мешавад ба забони русӣ мегӯям ку избегат кунем яъне гурезем ҳамин чиза позволят накунему беаҳамиятӣ накунем агар раваду одамияй ягон камбудӣ бошад шумо нависед мо дар оянда ислоҳ мекунем агар бо шумо ягон идея дорен ягон лайфхак меган ягон хабар дорен ягон чизе ки ба мардуми тоҷик ба мардуми ғариб фоида меёрад бениҳоят нағз мешавад дар комментария нависем лична хидм мехонам модам дарс мешавад дигародам дарс мешавад ва ман ҳаракат мекунам дуруст пас бо як навори нағз пешкаши шумо гардонам саломат бошед.